салом духтаро, сазай назайн саломати хуба ина боз навори навбати аз магазини Апай Дилноза. Марамат биёен духтаро нигоҳ кунен. Двойкачои фасони хушрура акция кардагаан 60-70 сомон бинен. Гав сакаки фасонакан. Мана 60 сомон 70 сомон. Ина модель беҳад бисёрай. Иҷада ҳам бори гуанҷу доран, ҳам турки, ҳам бори Тошкент. Сифатои беҳад хуб. И тараф ҳам ҳамаш 60-70 сомон. Марамат духтаро ҳозир вориди магазин медроем. Айҷамаш мода нишон метим. Янам двойкаи хушру доран духтаро боварӣ дорум махкултон мешава. Бозори Корвон, тарафи Тило бозор 12 дарвоза 33 магазин. Ряди магазинои шишагӣ. Марҳамат биёен барои маълумоти бештар боша метавонед хичонда нависен дарава как доставкатон мекунанд агар ки хитон омада натонен. Ира бинен чи хе хушруа либосакошон. Аҷоибот либосакои фасони хушру. Чи хеле гуфтум нархошон аз ами 60-70 сомон сар мешава. Аксияи калон рафтеста духтарако нигоҳ кунед инаи двойкачое ки 250 сомон будан ҳозир 180 дар магазини Апай Дилноза ё ҳамаш 180 сомони штагай размераш чи хелай қахшучане ай 2 сола то 7 солара размер ҳаст. Марамат ира бинен хушругира бинен духтаро чи фасончаян ина каседа дар корай метавонен бинависен бо суратоша мепартоян интихоб кунен дарава как доставкатон мекунанд. Ина ҳами тигрошам ҳами нархай иш бо 120 сомон буда. Ира бинен чи фасончаян 120 сомон акция рафтеста духтаро ҳама чишона арзон кардаган. Иша чи я дона мундай 250 сомон ай 300 сомон буд 250 сомон штагай духтарако. Марамат ина двойкагир бошен беҳад двойкачои фасон дар магазини Апай Дилноза. Бозори Корвон, тарафи Тило бозор 12 дарвоза духтарако 33 магазин. Ряди магазинои шишагӣ. Мана ишта хушруа нигоҳ кунен охи аҷоиб бо сангчоша бинен. Мана марҳамат хоҳишмандо либоса гирифтанӣ бошем барои духтаракотон барои писаракотон ҳатман анами нуқтаи савдо биёен. Омада наметонен бинависен хичон даррав доставкатон мекунанд. Мана акция рафтеста духтарако инам хеле двойкои подросткови да ҳамқа хушручая нигоҳ кунен. Ино 350-400 будан ҳозир ҳамаша 300 сомонӣ кардаган. Дона оптови ҳамаш 300 сомонӣ. Ай 8 сола то 15 солара размер ҳастай. Марамат ина каседа дар корай метавонен дархост кунен даррав доставкатон кунанд ё ки биёен ай пеш хитон бинен хушругиша бинен охи размерош ҳаст. Материалашда гап нест. Материалшон аҷоиб хушручая. Мана 300 сомон. Бозори Корвон, тарафи Тило бозор 12 дарвоза 33 магазин. Яди магазинои шишагӣ. Интихоба бинен духтаро дар ин нуқтаи савдо ҳама намуд либоса пайдо мекунен бо нархҳои дастрас. Мана беҳад хушру борошон ҳам бори Туркияй, ҳам бори Тошкентай ва ҳам бори Гуанҷоу. Мана ҳам духтарона ҳам писарона бинен чи хеле интихоб васеъ духтарако ҳама чӣ доранд. Качои фасон духтаро акция шидай 70 сомони ҳам хушручаян. Материалошон аҷоибот ҳичи намеша. Ира бинен шута мепӯшанен кудакда беҳад расветкош бисёрай духтаро 70 сомон ёш 100 сомона. Инош 100 сомон хушругиша бинен духтаро. Ина размери калонош ҳастай 120 сомон. Ина каседа дар корай духтарако метавонен биёен бозори Корвон, тарафи Тило бозор 12 дарвоза 33 магазин. Инаи бачагишам ҳаст. Диден 70 сомон ай 70 сомони. Материалш тедия ҳам хушруай материалаш духтаро. Инаи дигар рангшам ҳастай, дигар моделшам ҳастай. Бинависен размеро ҳаст духтаро бо шумода мефаҳмонанд. Агар ки омада натонен доставкатон мекунанд, лекин агар омаданӣ бошен биёен духтаро ҳам қа интихоб бисёра иҷода. Ино 80 сомон, инош 80 сомон. А ино чи? Иноям 80 сомон. ё размерои калонай духтаро чанда цвет дора. Марамат 80 сомон. Беҳад фасонча духтаро ваёшон ҳаст рақамошон. Агар ки на омада натонистен бинависен худшон доставкатон мекунанд. Инаи палточаҳо 80 сомонӣ диден қа фасончая не расветкош ҳаст духтаро. Мана марамат кадомиш дар корай бинависен. Ям 80 сомая, инаям 80 сомонай. Двойка палточа чизе ки дар кортон боша ҳамаш бори нав.
500 сомона тройко духтаро 350 сомон штага нигоҳ кунед. Дар магазини Апай Дилноза нигоҳ кунед духтаро куртка дора, бруки джинс дора, бадани хе футболкаи остин дарозаки хушру дора. Сифатошон олия духтаро ҳеҷ чи намешава. Ҳам курткош, ҳам брукош, ҳам футболкаш беҳад хушрӯи сифаташ. Ина чанд намуд дора. Мана ина миношам ҳам хе 500 сомон буд, ҳозир 350 сомон штага. Ина 300 сомона, ҳозир 300 сомон штага. Дурунша диден чӣ хе ғавсаки хушрӯакай. Мана марҳамат 300 сомон да шумо метонанд ки инам хел тройкаи фасона барои фарзандотон харидорӣ кунед. Беҳад хушрӯ, ҳам модния. Размерош чӣ хелай? Размерошон то 12 солара ҳаст. То 12 солара размер будай. Бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, 12 33 магазин. Магазини Апай Дилноза гӯя нишонтон метиҳанд. Агар омада натонен, нависен доставкатон мекунанд. Ина турецкий халатто духтаро беҳад хушрӯ двойкачаи фасон. Ира бинен чӣ хушрӯчаянд. Ино 350-400 будан. Ҳозир акция шидагай 300 сомонӣ кардаган. Аз дига цветошам нишон метиҳем. Биненда чӣ хушрӯай. Мана 300 сомон. Ҳамаи размерош ҳаста. Размерора ҳамаша пайдо мекунанд. Иша бинен иқа хушрӯчаи Versace оригиналанд духтаро. Ята мегирен чанд сол шута мепӯшонен. Кудакда ич намеша. Мана ин моделшам ҳастай. 300 сомон. Марамат бинависен. Агар ки омада натонен духтаро нависен. Бозори Корвон айҷа тарафи Тилло бозор 12 дарвоза 33 магазин. Ицвечам хушрӯа. Ряди магазинои шишагӣ. Ана бад иҷада бойне хели двойко ҳастай Луи Витон 100 сомон. Ваяя вилветай чӣ хушрӯи дурунуш бо ғавсак духтаро чанд цвет доранд. 100 сомон. Мана ин миу-миушам ҳастай 100 сомон. Ира бинен дарунашон мех дора бо фасони ира бинен 100 сомон двойкаи хушрӯи бадай духтарако 100 сомонӣ. Марамат рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Бо катихчон ҳам суҳбат шавен. Ира бинен шашта фасон ҳамаш 100 сомонӣ шид. 150 сомона курткаи туркӣ духтаро 150 сомон шид. Аксияда нигоҳ кунедам қа материалаш хушрӯвай маҳқултон мешава. Ина марамат касседа дар корай метавонен биёен бозори Корвон. Иша бинен чӣ хушрӯчаяй. 250 буд 150 сомон шид. Ай 2 сола то 5 солара размер ҳастай. Бинависен бо суратоша мепартоян интихоб кунен доставкатон мекунанд. Ира бинен фасонча материалшда гап неста. Материалш хушрӯ. Уна оранжеви чи? Ямам халия? И 100 смашая? Инаш 100 сомонашай. Баъд ина кожинкои оригинал буда. Ина 150 сомон шид. Хушрӯги шадиден 150 сомон. Марамат биёен. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор 12 дарвоза духтаро 33 магазин. Яди магазинои шишагӣ қа хушрӯчаяни ё духтаро ина барои бачаакотон метавонанд омада харидорӣ кунен. Агар омада натонен бинависен хчон дар доставкатон мекунанд. Беҳад фасон. Сифаташда бо гап нест духтаро. Духтарако нигоҳ кунен двойкачои хушрӯ аксия шидай 220 сомон. Беҳад фасонон оригиналоша ина расветкош ҳастай. Касседа дар кора ина 220 сомонӣ. Баъд ина хели курткачоям ҳастай 200 сомон. Марамат касседа дар корай ҳатман магазини Апай Дилноза биёен. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор 12 дарвоза айҷа духтаро 33 магазин. Ряди магазинои шишагӣ на ябор умумӣ кардама шумо нишон дидем. Дар ин нуқтаи савдо шумо двойкара аз 60 сомон сар карда метонен харидорӣ кунен. Мана двойкошон аз 60 сомон сар мешавад то ҳами 300 смара дора на. Ира бинен охе чӣ хушрӯай. Ҳам малютко да ҳам ина размерои подростковый ина бальникто ҳама чи доранд. Марамат барои маълумоти бештар рақамошонам ҳаст дар экран нависта ҳамроҳи хучон ҳам суҳбат шавен. Брук ҳама чи ҳаст охе.